охири ҳафта дар тоҷикистон ҳавои боронӣ дар назар аст. Аз 17 то 20 апрел дар тоҷикистон ҳавои ноустувор дар назар буда, дар минтақаҳои гуногуни кишвар боридани борону жола ва раъду барқ пешбинӣ шудааст. бино ба иттилои агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ, ҳарорат поин рафта, дар ноҳияҳои ҷудогонаи кишвар суръати вазидани шамол то 25 метр дар як сония пурзур мешавад. баъдан фаромадани туман, чангу ғубор ва дар кӯҳҳо боридани барф аз эҳтимол дур нест. дар вилояти хатлон ҳавои абрноки тағйирёбанда дар назар буда, аз 17 то 19 апрел боридани борону жола ва раъду барқ пешбинӣ мешавад. дар вилояти суғд ҳавои абрноки тағйирёбанда дар назар аст. дар ноҳияи тобеъ марказ рӯзи 17 апрел дар водиҳои шомгоҳон ва давоми рӯзҳои 18-19 апрел борон меборад. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 19-20 апрел боришот шиддат мегирад. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.